чанд рӯз пеш аниқтараш рӯзи ҷумъа аз назди масҷиди ҷомеи роғун гузашта истода ман шоҳиди гуфтугӯи чанд мусафиди рӯзгордидае гаштам ки сину солашон аз 70 убур карда байни худ дар бораи зиндагии имрӯз ва фардои сокинони кишвар баҳс доштанд ва аз ҳама рӯзгордидааш аз ҳама яъне солортар мусафед даъво дошт ки хайрият ки ҳамин Россия ҳасту мардуми мо зиндагиашонро пеш мебаранд набошад ҳоли мо аз ҳоли саг ҳам бадтар мешавад ва ин андеша чанд рӯз боз маро ором намегузорад ки чаро мо ба чунин андешаи раҳгум гирифтор шудаем ва мутаассифона ин танҳо андешаи чанд мусафеде нест ва ин лаҳза ман як қиссаеро ба шумо пешниҳод карданиам ки аз сари як шахси ҳамсину соли мо гузашта имрӯз дар мавзеи тераи замин шӯҳрати хоса дорад ва ӯро дар замони бачагиҳои мо барои бисёр шӯху бесар ва ҳатто ва бисёр хунгарм буданаш маланг ном мебурданд ва ҳатто баъзан рафтору гуфтору кирдори ӯро ҷиддӣ ҳам қабул намекарданд ва вақте ки баҳс сари рафтору кирдори ӯ меомад даст меафшонданд ҳаман маланги назарда ва рӯзҳои нахустини пешомадани истиқлоли комили давлати миллӣ ки дар тоҷикистон бесомониҳо сар зад ва ҳамаи мо шумо шоҳидем ки тамоми мардум бесару сомон шуданд ҳатто аксарияти сокинони бумии кишвар ба гуреза табдил ёфтанд ва ягона роҳи кушод ки дар он вақт монеае надошт роҳи ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ буд хоса Россия ки имконияти фарохи ба оғӯш гирифтани сокинони собиқ СССР-ро дошт аз он ҷумла мардуми моро ҳам ба таври умумӣ дар сохтумонҳои гуногун дар хоҷагии халқ дар аз он ҷумла кишоварзӣ фаро гирифт ва мардум оҳиста оҳиста ба ҳамон ху карданд ҳамсинфои маланги назар низ соли 1993 ӯро тарғиб карда барои ба даст овардани маблағи лозимие барои зиндагиаш ба қисмати шимоли вилояти Ленингради Россия бурданд ва ӯ аҳволи бади муҳоҷирони тоҷикро дар он ҷо дида ба хулосае омад ки ӯ дигар ба Россия барнамегардад вале зиндагӣ як бозиҳое дорад ки одамро ҳақиқатан ҳам раҳгум меандозад ва вақте ки рӯзҳои охирони бозгашт пеш омад яъне дар соли ояндааш соли 1994 назар маблағе надошт ки дигар чипта харидорӣ карда ба Тоҷикистон баргардад барои ҳамин бо як мусафеди дар он ҷо шинос шудааш ки домани 80 сол дошт ва ҳар рӯз барои зиндагиашро пеш бурдан лаби дарё мефуромад чанд моҳе дошта ба бозор ба савдо мегузошту зиндагиашро пеш мебурд ва ӯ ки бо назар ки бо он мусафед наздик шида буду баъзан ҳамдигарро таскин дода меистоданд бо маслиҳати ӯ ба хонаи мусафед ки танҳо зиндагӣ мекард кӯчид ва касби моҳидории ӯро муваққатан барои пеш бурдани зиндагӣ ва барои ба даст овардани чанд пайсае барои харҷ пули сафар ба даст овардан қабул мекунад ва рӯзҳои нахустини оғози корашон мусафед мебинад ки назар ки
дар соли айни ғулули ҷавонӣ буд ва саломатиаш нағз буд, дасту бозуи паҳлавонона дошт ва часпу тало ҳам дошт. 2-3-4 кило моҳӣ ба даст меовардаи мусафедро ба 2-3 карат бардошт. яъне баъди чанд рӯз онҳо 10 то 15 кило моҳӣ шикор мекарданд. онро мусафед ба бозор мебаровард ва ба нархи аз ҳама паст ба савдо гузошта зиндагиашонро пеш мебурд ва оҳиста оҳиста тиҷораташон авҷ ҳам гирифт. ва дар давоми як моҳи охири тирамоҳи соли 1994 онҳо муваффақ шиданд ки рӯзе то 100 кило моҳӣ шикор кунанд ва онро ҳамроҳ ба бозор мебурданд ва ба хотири оне ки бо нархи арзон моҳиро ба харидорон пешниҳод мекарданд, дар байни ҳамагӣ 1 соат ҳамаи моҳиҳошонро фурӯхта хурсанду дилшод ҷои хобашон бармегаштанд. ва 100 кило моҳии хуб ба даст меоварданд. моҳии ҳақиқатан бозоргир буд. барои ҳамин ҳаррӯза савдои онҳо аз андешаи онҳо, аз гумони онҳо болотар рафт ва мусафед пешниҳод кард ки ҳамин касбро идома медиҳанд ва даромадро баробар тақсим мекунанд. вале назар ба ҳар ҳол инсофу адолат пеш меорад, мегӯяд ки ба 3 қисм ҷудо мекунем, чунки ман дар хонаи шумо зиндагӣ ба сар мебарам, инчунин таҷҳизоти шикор аз шумо аст ва барои ман ҳам имконият шумо ба вуҷуд омадаи барои ҳамин шумо 2 ҳақ гиред, якташ барои ман бас аст. барои ҳамин ҳамарӯза назар ҳар рӯз домони 300-400 ва баъзан то 500 доллар ба даст меовард ва ин имкониятҳои ӯро ҳақиқатан ҳам фароғ кард ва назар дар давоми 2-3 моҳи бо мусафед кор кардан имконияте пайдо кард ки ба хонааш маблағи дар корӣ мефиристод, инчунин шароити буду бошашро дуруст кард ва ҳамин тавр то охири зимистони соли 1995 ҳамроҳи мусафед ба шикор машғул шуд ва домани 20,000 доллар низ ба даст овард. ва баробари гармиҳо оғоз шуданд ки аслан мардуми мо боз ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Россия бармегаштанд. назар баръакс аз мусафед иҷозат пурсиду ба Тоҷикистон баргашт. дар он шаб рӯз агар ба хотиртон бошад, пул арзиши баланд пайдо карда буд, хоса доллари амрико ки маблағи ҷамъовардаи назар аслан ба доллар таҳия шуда буд ва маблағе ки дар Тоҷикистон буд он шабу рӯз пули боқимондаи СССР буд ва арзише ҳам надошт. хушбахтона ӯ омаду ва пули калон долларашро ба гардиш даровард ва дар ҳамон рӯзҳои нахустин 20 гов харид. гов бисёр арзон буд он вақт ва беҳтарин гов ҳамагӣ 200 доллар арзиш дошт ва ба ин тавр агар ҳисоб мекардем домани 100 гов метавонист бихарад назар, вале ӯ 20 гов харид ва илова ба ин дар назди деҳаки як дарёчаи шухи оби тоза дошта мегузашту ширмоҳӣ дошт ва ӯ ки ба касби моҳипарварӣ каму беш таҷриба пайдо карда буд дар давоми 1.5-2 соли дар Россия буданаш, ҳамун моҳиҳои ширмоҳии Кӯҳистонро ҳамарӯза бо кӯдаконаш ки хурдсол буданду ҳанӯз ягон кори ҷиддӣ аз дасташон намеомад, калонаш ҳамагӣ синфи 8 мехонд ва хурдиш ҳанӯз мактабхон набуд ва 5 писару 3 духтар дошт ва ҳамаи онҳоро ба шикори моҳӣ мебурд дар баҳор. моҳичаҳое ки аз соли гузашта боқӣ монда буданд ва инчунин
каму беш ягон моҳии калон ҳам ба даст меовард. онҳоро оварда дар ҳавлияш як ҳавзчаи тахминан 5 ба 10 рост карда моҳичаҳоро онҷо сар медод ва ҳамарӯза алафҳои гирду атрофи ҳавлиҳо та ҳатто кӯҳпуштаи гирду атрофро даравида майда карда мепартофт ва дар давоми 3-4 моҳ тахминан 10-15 ҳазор моҳича оварда ба ҳамон ҳавз сар дод. ва вақте ки дид ки онҳо рӯз ба рӯз ғайри чашмдош зуд инкишоф ёфта калон шуда истодаанд, дуюм ҳавзча, сеюм ҳавзчаро ҳам омода сохт ва моҳиёро қисм ба қисм калонтарашро ба поён кучонд. мобайн яъне аз онҳо боз хурдтарашро ба қисмати дуюми ҳавз гузаронд ва дар қисмати аввал ки ба сарчашма наздиктар буд майдаҳояшро нигоҳ медошт ва дар давоми 6 моҳ моҳиёи калони ҷудо кардааш пешаш то ним кило ҳатто аз ин ҳам зиёдтар вазн пайдо карданд ва ҳамон шабу рӯз хариди моҳӣ бо вуҷуди он ки мардум пули қазоӣ надоштанд вале авҷ гирифт ва ҳамарӯза аз ҳавлияш берун набаромада домани 10-20 кило моҳӣ мефурӯхт ки тамоми эҳтиёҷи зиндагии ӯро мебаровард ва ӯ дар баробари ин корҳо ҳамарӯза бо кӯдаконаш ки дигар кори ҷиддие карда наметавонистанд ба шинондани қаламчаи беду аръару тирак сар кард ва ҳамон сол дар давоми рӯзҳои нахустини оғози кораш ба кори нави деҳқонӣ ҳар рӯз 10-20-100-200 то 500-600 қаламча дар гирду атрофи хонаи худаш, ҳавлии худаш, дар пушти хона, дар қисматҳои сангови атроф ки бо умур гузашта наметавонистанд ана мешинонд. инчунин дар масҷиди деҳа ки қариб рафтуои навозхона дар он ҷо канда шуда буд оғоз кард. дар дукони аз замони шӯравӣ боқимондаи савдо гирду атрофи онро тоза карда қаламча шинонд. рӯзҳои аввал ба ҳоли назар бо тамасхур нигоҳ мекарданд ҳаққу ҳамсояҳояшон ва ҳатто рӯйрост ҳам механдиданд ки маланг оҳиста оҳиста девонаи асл гашт ки корҳои аз ақл берунро мекунад. вале тирамо аллакай меҳнати ӯ самар дод. моҳиҳо қариб ҳамаш ба савдо омода гаштанд ва ҳамарӯза савдои ӯ авҷ гирифта дар гирду атроф овозаву дарвоза пайдо кард. инчунин мушоҳида карданд ки қариб 80-90% қаламчаҳои шинондаи ӯ баргу поя карданд, инкишоф ёфта истоданд ва ӯ аз тирамоҳ оғоз карда ҳар ҳафта говҳои наринаи парвоияшро кушта гӯшташонро ба савдо баровардан хост ва мушоҳида кард ки сари ҳар гове ҳар рӯз тахминан пули як гӯсфанд ё буз мемонад ва ӯ ин корро идома дод ва аз он ки почаву шикамбаву калаву баъзе қисматҳои савдо берун мондаашро ба хунду хӯроки худаш хешу табор ҳаққа ҳамсоя медод. боз фоидаҳои иловагӣ ба даст даровард ва ӯ дукони аз шӯравӣ мондаро ки ба савдо гузошта шуда буд харид ва дар соли ояндааш бо тиҷорати гӯшташ ки акнун дар як ҳафта як гов мекушт ба 2 гов бадал сохт ва дар давоми 40-50 рӯз ки говҳои парвоӣ мувофиқи таби дил фарбеҳ шуда фоидаи бештар меоварданд, инкишоф дод. соли сеюми тиҷораташ мардуме ки ба Россия рафта меомаданд мошини
سواری می‌کردند، یعنی ماشین سبکرو. او غیر چشم‌داشتی اونها ماشین کلانی بارکش خرید که از زمان شوروی در دههای خودشون در دههای همسایه و در خوجگی‌های از شوروی مونده بسیار مونده بودند و آنها رو قریب که استفاده نمی بردند چند تای آن رو خریده تعمیر کرد، آنها رو با بازار برد، یک قسمتشون رو فروخت. دو سه تراکتوری جفتی خرید و آهسته آهسته تجارت اون تجارت نظر و گفتی مردم همون شب روز ملنگ تو به درجه اوج گرفت که هر فرزندی نظر با خودش تجارت آغاز کرد. یکی دکانی تجارتی ساخت، دیگری با مکتب داخل شد، سومی با خرید و فروش کالا و لباس آغاز نمود. همین طور انکشاف ساحه بازرگانی در خانه نظر در دهه آنها و تشبث او و در گرد و اطراف آنچنان گرم اوج گرفت که مردم در حیرت موندند و بعضی ها او را با کارهای غیر شرعی شرح توضیح میدونند که او غیر قانونی عمل کرده ایستاده است. یگان روز او کنج ترما میرود و همه این تیت و پرش میخرد و کودکانش بی صاحب میمونند. ولی خوشبختانه غیر چشم داشت تمام مردم او آنچنان موفق شد که در سال پنجم و ششم تجارت هر یک نهال او یک بز یا یک گوسفند میشد. وقتی به طور عمومی حساب کردن و دامن 100,000 کلمچه درختانی برای ساختمان استفاده شده و علاوه رو از آن جمله بید و تیرک و عرعر و دیگر نمودهای درختانی برای ساختمان و هیزم سبزوندهش ثمر پیش آوردند و تجارت او از دهه و همسایه قشلاق ها کوچید و همسایه خواجگی ها کوچید تا به مرکز شهر و ناحیه های گرد و اطراف دامن پهن کرد و به گفت مردم محل یعنی ملنگ به تاجری اعتراف شده دست یافت و او کارتو به درجه آمد کرد که مبلغ زیادیش رو به خواهشمندان با قرض پیشنهاد میکرد. اونهایی که به روسیه به سفر میبرمدن به مهاجرت مهنتی خرج پولی اونها رو میداد و نهایت امکانیتش پیش آمدند و بچه ها راه زندگیشون یافته هر کدوم با خود تجارت خودش رو اندازی کردند و پدر پیشنهاد کردند که دیگر او خودش رو تشویش ندهد و همراه بچه ها ششتم مصلحت کرده فرزندان خرج‌پولی راه پدر رو برای زیارت خانه خدا با او دادند و گفتند که شما دیگر تشویش زندگی را از سر بدر کنید، همه این با عهده ما و او رو همراه مادرشان همراه عائله‌اش نظر رو به زیارت خانه خدا فرستادند و او یعنی از ملنگ اولا به تاجر بعد به میلیونر و نهایت به حاجی بابا بدل یافت و او امروز یکی از شخصیت‌های بسیار صاحب احترام محل است. او دست بسیاری ها را میگیرد. از همه مهمش او بسیار با عدالتانه مناسبت میکند که تجارت او امروز مشکلی های زیادی همدیه ها اطرافیان و تمام کار افتاده ها را سبک میگرداند و او دویم تاکید می‌دارد که برادران از نان گندم کسی بیگانه پایه از درآمده خودت برای برکت زندگی بهتر است.
از اون که با در خانه برادرای روس میروید گردن کج میکنید و هزار یک تشویش اونها رو برداشته برای 4 پول سیاهی که برای زندگی به دست میارد نصف همون تشویش رو در خانه خود کنید از اون فایده بیشتر به دست میارید. ولی متاسفانه این گروهی مردم که بسیار شماره کمی اهالی تاجیکستان رو تشکیل میدهند مردم ما تا حال اقلا همین رو به نوبت نمیگیرند که خداوند برای ما از همین امکانیت رو پیش آورد که ما رو اینجا به دنیا آورد. پس ما باید رفتار و گفتار و کردارمون در تاجیکستان و باید تاجیکانه باشد و چطوری که سرور دولت تأکید می‌دارند اگر هر یک وجب زمین تاجیکستان رو از روی عدل و انصاف استفاده بریم او برکت پیش می‌آورد که ما چنین امکانیت رو در یگان گوشه و کنار دنیا پیش نمی‌آوریم. این تنها یک مثال بود که از یک صحبت مستفیدانی از مسجد برآمده سرچشمه گرفته بود و من به خلاصه آمدم که چنین مثال ها رو همه روزه به شما بیننده های عزیز پیشنهاد سازم و البته چطوری که در عرفیت میگویند یک گلی مقصود در این بوستان چیده نشد به مدد این دوستان. بله همین نمایش های ما هم همین تأکید های پیش آورده که از زندگی همه روزه مردم ما سرچشمه دارند به مصلحت همدیگری ما و شما نیز ثمر جدی نمیدهند. ما باید فراموش نکنیم که نیکی نیک میارد و اندیشه سیاه و تاریک بدی و بدبختی